дуруду шодмонӣ нисоратон бод ҳамватанони азиз. саломатӣ беҳтарин сармояи инсонӣ аст ки хушбахтӣ ва саодати рӯзгор аз он вобастагӣ дорад. Коронавирус ин ангезаест ки имрӯз аҳолии кураи заминро ба таҳлука андохтааст. вобаста ба ана ҳамин ангеза аст барномаи имрӯзаи мо. роҷеъ ба ин вирус ва ё ангезанда мо дар студия даъват намудем коршинос профессор Саидбек Сатторовро. шуморо хушомадед мегӯем ба телевизиони Синамо, ба студияи хеш. хуб, нахуст каме маълумот медодед дар бораи ана ҳамин вирус ва баъдан дар бораи пешгирии он чанд ҳарф мезадед? Коронавирус барангезандаи беморие мебошад ки дар марҳилаи ҳозира ҳамчун сироятёбӣ аз коронавирус ба ҳама маълум мебошад. чӣ тавре ки дар суҳбатҳои пешина мо қайд карда гузаштем, ин беморӣ дар шаҳри Ухани ҷумҳурии Чин пайдо шуд ва оҳиста паҳн шуд ва мутаассифона дар марҳилаи ҳозира қариб ки бисёре аз 70 давлатҳои кураи замин паҳн шудааст. дар марҳилаи ҳозира қариб 40 намуди вирусҳои коронавирусҳо маълум мебошанд. 40 намуд ва дар натиҷаи ташаккулёбии мавҷудоти зинда чӣ хеле ки эволюсия мегӯянд, вирусҳои гуногун ба бадану организмҳои мавҷудотҳои зиндаи гуногун мутобиқ шуданд. ин вирус ба кадом роҳҳо аз одами бемор ба шахси солим мегузарад? сироятёбӣ аз коронавирус ё ки бемории коронавирусӣ ин ба гурӯҳи бемориҳои шадиди роҳи нафаскашӣ дохил мешавад ва ҳамавақта роҳи асосии сироятёбӣ ин ҳавою қатрагӣ мебошад. яъне ки ҳангоми гап задан, ҳангоме ки нафари бемор ё ки нафари сироятёфта суфа карда ё ки ақса карда ва бо воситаи доначаҳои лобӣ ва ё метавонанд ки ба нафарое ки дар наздикӣ ҳузур доранд метавонанд ба онҳо гузаранд. ва мехостем қайд намуд ки танҳо дар масофаи 2-3 метр, аз масофаи 2-3 метр зиёдтар эҳтимолияти суръатёбӣ хеле ҳам кам мебошад ё қариб ки вуҷуд надорад. нишонаҳои аввалини ин бемориро чӣ гуна муайян мекунанд? яъне чӣ гуна мефаҳмем ки ин шахс гирифтори коронавирус аст? қариб ки ҳамаи он нишонаҳое ки барои бемориҳои дигар бемориҳои шадиди роҳи нафаскашӣ аз ҷумла зуком ва бемориҳои зуком монанд. ин дар навбати аввал баланд шудани таби бадан, чӣ хел ки бо ибораи русӣ мегӯянд температура, баъд камутун дар рӯзҳои аввал пайдо шудани сулфа, баъдан дард дар дигар мушакҳою дар дигар қисмҳои бадан ва мутаассифона яке аз хусусиятҳои ҳамин вазини коронавирус ин қобилияти ба қисмҳои поёнии роҳҳои нафаскашӣ рафтан ва ҳаракат кардан ва осеб расонидан. масалан аз гулӯ баъдан ба трахея ва баъдан ба бронхо ва баъдан метавонанд ки ба қисмҳои поёнӣ шуш расанд ва дар натиҷа илтиҳоби шуш инкишоф меёбад, оғоз меёбад ки мутаассифона дар бисёр ҳолатҳо ба оқибатҳои нохуш оварда метавонад расонад. ҷиҳати пешгирӣ ва сироят наёфтани ана ҳамин вирус дар ҷойҳои ҷамъиятӣ каме шарҳ медодед. инсонҳо бояд чӣ кор кунанд? азбаски ин ба гурӯҳи бемориҳои шадиди роҳи нафаскашӣ дохил мешавад, усули асосии сироятёбӣ ин ҳавои қатрагӣ ва мутаассифона дар вақтҳои охир бисёре аз мутахассисони ҳам ҷумҳурии Чин ва дигар кишварҳое ки дар он ҷо ин беморӣ ба қайд гирифтанд эҳтимолияти ба воситаи алиментарӣ мегӯянд, яъне ки ба воситаи ғизо сироятёбирам ба назар мерасад ва бинобар ҳамин барои пешгирӣ кардан як қатор талаботҳои санитарию гигиенӣ, яъне ки гигиенаи шахсиро бояд риоя намуд. ҳангоме ки ин беморӣ роҳҳои нафаскашӣ мебошад, дар навбати аввал истифода бурдани ниқобҳои тиббӣ дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, дар кӯчаву бозор, дар дигар ҷойҳо. чӣ хеле ки мо дар суҳбатҳои пешина қайд карда будем ки ниқобҳои тиббӣ гуногун мебошанд ва дар бисёр давлатҳо аз ҷумла дар Чин ва дигар Италия ва дигар давлатҳои ғарб ниқобҳои тиббӣ ҳастанд ки аз филтр иборат мебошанд. филтр доранд ва клапан доранд ва ҳангоми нафас кашидан ҳам
وقتی که نفس میکشن با واسطه فیلتر میرود و هم نفس بیرون میکنن و از فیلتر میبروید و در نتیجه احتمالیت هم سرایت یابی و هم از خود بیرون پهن کردن اگر نفر بیمار باشد یا سرایت باشد پهن کردن پهنشوی ویروس کم میشود. بغیر از با دیگر نمودهای نقابو وجود دارند. متاسفانه بسیار از او نقابای طبی که استفاده میشوند اونو چخیلی که به ما میگن تنوگ میباشد، اونو یک قبطه یا که دو قبطه میباشند و بغیر از این در متایی که از اون نقاب تیار کرده میشد در خود سوراخ ها دارند و میباید قاعده بود که اندازه ویروس ها خیلی هم میده میباشد. یعنی اون نقاب هایی که ما از داروخانه ها به دست میاریم یعنی قابلیتی همون حمایه رو ندارن. برای چی؟ برای که در خود سوراخی ها دارن اون متاها و از بس که اندازه ویروس ها خیلی هم خرد که میباشد و یا میتونن که از این سوراخی ها گذرن و با روحای نفس کشی افتیده در نتیجه میتونن که نفر سرایت یابد، بیماری انکشاف یابد. ما چنین نقاب رو میتونیم که در شرایط خانگی خودمون تیار کنیم و فایده بخشی چنین نقابایی که در خانه ما تیار میکنیم نسبت اون نقابایی که در داروخانه میشه خیلی بلند میباشد. خیلی که ما گفتیم که چند قبطه و در داخل خود پخته دارد و پخته، یعنی که با عباره طبی وتا میگن وتا دارد و این میتواند که اگر از قبط یکم گذرد پخته که وتا در خود میتواند که او ویروس رو نگاه دارد. اگر از قبط یکمش که گذشت میتواند که در قبط دوم و غیره و هم برای سرایت نیافتن و هم اون نفرانی که گرفتار هستند یا که گرفتار میشوند یا که سرایت یافتند این هم برای پیشگیری کردن پهنشوی ویروس در بین عامه خیلی فایده کلان رو دارد. دوستان عزیز یادآور میشویم که وابسته به انگیزنده بیماری کرونا ویروسی ما صحبت داریم با کارشناس پروفسور سعیدبک ستاروف. ادامه دارد برنامه ما و همین گونه ما دیگر مسئله های مبرم این بیماری را میتوانیم برای شما پیشنهاد نماییم. در مرحله حاضره متخصصان اوید احتمالیت سرایت‌یابی هنگام استعمال غذا یا نوشیدن آب را احساس میکنن و قید میکنن. برای همین بغیر از استفاده برای نقاب‌های طبی بسیار خوب میشد که ما همه او طلبات‌های سانیتاری و گیگینی، طلبات‌های گیگینی شخصی که برای دیگر بیماری هم استفاده میشود باید رعایت کنیم. مثلا تیز دست‌ها را با موادهای بی‌ضرر کننده یا که صابون یا که یگام دیگر مواد بی‌ضرر کننده شستن دست‌ها. به ضرورت دست‌های افلاس را با بینی یا که با لب و با دهان و با روی و با چشم نرسانیدن که این هم میتواند ما خودمون میتوانیم که خود رو سرایت کنیم. بعد اصول دیگری پیشگیری این رعایت نمودن بسیار طلباتایی که یا که عاملایی که سبب بقوت گشتن مسئولیت بدن، پرزور نمودن مسئولیت بدن چخیلی که ایمونیتت می‌نامند. مثلا در نوبت اول این آب و تاب دادن بدن با کارهای جسمانی با ورزش اجرا نمودن بسیار طلباتایی که یا که اون اصولای ورزشی که میتوانند سبب پرزور و بقوت شدن مسئولیت بدن گردند. دوم استفاده بردن او مواد و میوه‌هایی که در خود ویتامین C را دارند. خیلی که با هم معلوم است این پیاز، بغیر از پیاز سیر خیلی که میگویند در بین مردم همچون چسناک معلوم میباشد. بغیر از این کبوتی های گوناگون، لیمو یعنی که لیمون و دیگر میوه‌هایی که میوه‌های در خود مقداری بلندی ویتامین C را دارند. خب البته زندگی به کار پیش نمی رود. کار است که زندگی و جامعه رشد میکند. خوب در مؤسسه ها، کارخانه و دیگر جایهای جمعیتی باید چیکار کنند در مؤسسه های علایده؟ یعنی بهر پیشگیری که البته در یک اتاق کاری چندین نفر کار میکنند، یعنی کدام راههای پیشگیری هست، کدام راههای احتیاط از این ویروس است؟ برای پیشگیری کردن بیماری یا که خود رو احتیاط نمودن از
суръятёбӣ дар ҷойҳои серодам аз ҷумла дар корхонаҳои бузурге ки дар он ҷо нафарони зиёд шахсони зиёд фаъолият мекунанд, бояд як қатор боз ҳам ҳамон талаботро рӯя кард. чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, дар бисёр давлатҳои ғарбу шарқ салом кардан тавсия наметиҳанд ки чӣ хеле ки тамо қабул шудааст бо якдигар бо даст салом кардан. дуюм буса кардан ки ин ҳам метавонад занҳо бештар ҳамин хусусиятро доранд. агар ки дар ҳақиқат агар ки беморӣ пайдо шуд ё ки он нафаре ки сироят ёфта бошад, метавонад ки бо чунин роҳҳо ҳангоми салом кардан бо даст ё буса намудан ё ки дигар услуби ба ҳамдигар наздик шудан, рӯ ба рӯ расонидан метавонад ки эҳтимолияти суръятёбӣ дар чунин ҳолатҳо хеле баланд мебошад. дуюм, бисёр хуб мешуд ки чӣ хеле ки мо медонем дар бисёр давлатҳои ғарбу шарқ аз ҷумла дар Япония, дар худи ҳамон Хитой, яъне ки ҷумҳурии Чин, ҳатто бемории коронавирусӣ ҳам ё ин ки бемории зуком ҳам онҳо аз ниқобҳои тиббӣ истифода мебаранд. онҳо аз ниқобҳои тиббӣ барои ҳимоя кардан дар худро аз чангу аз бисёр ҳамон маводҳои химиявие ки метавонанд ба роҳҳои нафаскашӣ афтанд ва сабаби бемории масалан аллергия ва дигар бемориҳо гарданд. нафароне ки ба ин беморӣ гирифтор шуданд, яъне ба ин вирус, сину солашон ба чанд баробар аст? Ба вобастагии гирифторшавии беморӣ аз сину соли одамон ман гуфтанӣ ҳастам ки мутобиқи маълумотҳое ки вуҷуд доранд мо дастрас кардем, бештар нафарони сину солонашон бузург, кадоме ки аз 70-80 ва баландтар бештар гирифтор мешаванд. ин аз як тараф. баъд аз ин каме камтар нафароне ки сини солашон аз 60 баландтар мебошанд ва ҷои қайд аст ки бештар нафароне гирифтор мешаванд ки дар онҳо бо бемориҳои иловагӣ вуҷуд дорад, яъне ки нафароне ки ба бемории диабет, чӣ хел ки бемории қанд дар мо мегӯянд, нафароне ки ба бемориҳои дилу раго, қалбу раго гирифтор ҳастанд, бемории хроникӣ, ё ки он нафароне ки аз саратон азият мекашанд ё ки ба саратон гирифтор шуданд. барои чӣ суол ба миён меояд? ин барои он ки ин бемориҳо ба гурӯҳи бемориҳои метаболитикӣ дохил мешаванд. бемориҳои метаболитикӣ вайроншавии мубодилаи моддаҳо дар бадани одам мебошад. дар натиҷаи вайроншавии мубодилаи моддаҳо дар бадан онҳо ба чунин бемориҳое ки чӣ хел ки мо номбар кардем гирифтор мешавад. дар навбати худ дар чунин нафарон масъулият ё ки иммунитет паст мебошад ва барои ҳамин эҳтимолияти сироятёбии онҳо хеле баланд мебошад. бояд қайд намуд ки нафарон ё кӯдакони хурдсол ё ки то 20 сола камтар сироят меёбанд. мутобиқи маълумотҳои оморӣ яъне ки статистикӣ ҳамагӣ онҳо 1%-ро ташкил метиҳанд аз шумораи нафароне ки ба бемории коронавирусу гирифтор шуданд. кӯдакону ҷавонон яъне ҳамагӣ 1%? ҳамагӣ 1%-ро ва бисёри онҳо ҳам боз бемориҳои дигари иловагӣ доштанд, ё ки ягон бемории хроникӣ, роҳи нафаскашӣ ва ғайраҳо. шаҳрвандон дар шароити хона барои пешгирии ин намуди вирус яъне чӣ корҳоро бояд анҷом диҳанд? дар шароити хона ин дар навбати аввал чӣ хеле ки мо метавонем рӯя намудани ӯ талаботҳои гигиению шахсӣ, дар навбати дуюм ин тез ҳавои хонаро тоза кардан, яъне ки тирдуҳоро кушодан, ҳавои хонаро иваз кардан. баъд чӣ хеле ки мо гуфтем истеъмол намудани ӯ ғизоие ки метавонанд масъулияти баданро баланд кунанд. меваҷоту сабзавот ва ғайраҳо. ташаккури зиёд мегӯем аз шумо, сипосгузорем ки даъвати моро пазируфтед ва барои бинандагон хеле ҳам маслиҳатҳои муфид додед. хуб, ёдовар мешавем дӯстони азиз ки ҳамсуҳбати мо буданд коршинос профессор Саидбек Саторов. дӯстони азиз, бояд гуфт ки саломатии ҳар яки мо дар дасти худи мост. аз ин рӯ бояд баҳри пешгирии ин ангеза коронавирус ҳар яки мо бояд пеш аз ҳама масъулияти бештар дошта бошем ва аз маслиҳатҳои мутахассисони соҳа ҳамеша кор бубарем. саломативу сарбаландӣ ва саодати рӯзгори шумо таманнои ҳамешагии мост. хайр, худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед. шустани дастон бо собун дар вақте ки ифлосии дастон намоён аст.
агар ифлоси дастон намоён набошад, мунтазам дастонро бо собун ва ё маҳлулҳои безараргардонанда тоза кунед. дар чунин ҳолатҳо ҳатман шустани дастон шарт аст. баъди сулфазанӣ ё атса, ҳангоми нигоҳубини бемор, пеш аз тайёр кардани хӯрок ва пас аз он, пеш аз хӯрок хӯрдан, баъд аз ҳоҷат кардан, баъди тоза кардани партовҳои ҳайвонот. худро солим нигоҳ доред. баъди даст задан ба ҳайвонот ва маҳсулоти гӯшти тез-тез дастонатонро бо собун шӯед. таҷҳизот ва ҷои кориро дар як рӯз як маротиба тоза ва дезинфексия кунед. дигаронро аз беморӣ ҳифз намоед. ҳангоми сулфазанӣ ва таби баланд аз робитаи наздик бо дигарон дурӣ ҷӯед. аз туф кардан дар ҷойҳои ҷамъиятӣ худдорӣ кунед. агар шумо табларза, сулфа ва нафаскашии душвор дошта бошед, сари вақт ба духтур муроҷиат кунед. ҳангоми кор бо ҳайвонот ва маҳсулоти гӯштӣ хилъати ҳимоявӣ, дастпӯшак ва ниқоб пӯшед. баъди анҷоми кор лавозимоти химиявиро кашед. ҳар рӯз хилъатро шуста дар ҷои кор нигоҳ доред. бо либосу пойафзоли кории ифлос ба хона наравед, то аъзои оиларо низ ба беморӣ мубтало накунед. риоя ва таъмини бехатарии ғизо. дар минтақаҳое ки хуруҷи беморӣ мавҷуд аст, бояд маҳсулоти гӯштии бехатар истеъмол намуд, ба шарте ки тарзи дуруст ва бехатар кардани хӯрок риоя шуда бошад. чорвое ки бо сабаби беморӣ мурдааст, набояд хӯрда шавад. барои пора кардани гӯшти хом ва таомҳои пухта аз корт ва тахтачаи алоҳида бояд истифода намуд. ҳангоми истифодаи ғизои хом ва пухта бояд дастонро шуст. ҳангоми сулфа ва атсазанӣ даҳон ва бинии худро бо даст ё рӯймолча пӯшонед. дастмолҳои истифодашударо партофта дастонро ҳатман шӯед. дастмолҳои истифодашударо ҳатман ба зарфҳои пӯшида партоед. ҳангоми саёҳат кардан танҳо хӯрокҳои хуб пухташударо истеъмол намоед. аз туф кардан дар ҷойҳои ҷамъиятӣ худдорӣ кунед. аз робитаи наздик ва сафар бо ҳайвоноти бемор худдорӣ кунед. ҳангоми дар сафар бемор шудан ба экипаж хабар диҳед ва сари вақт барои расонидани кӯмаки тиббӣ муроҷиат кунед. агар ба кӯмак ва таваҷҷӯҳи тиббӣ эҳтиёҷ дошта бошед, ҳолат ва таърихи онро ба духтур фаҳмонед. агар пӯшидани ниқобро ихтиёр кардед, боварӣ ҳосил кунед ки даҳон ва бинӣ пӯшида шудаанд. баъд аз пӯшидани ниқоб ба он даст нарасонед. пас аз истифодаи ниқоби яккаратта онро фавран партофта дастонатонро шӯед. аз робитаи наздик бо шахсони гирифтори табларза ва сулфазанӣ худдорӣ кунед. ба чашм, бинӣ ё даҳон даст нарасонед. агар табларза ва сулфа дошта бошед, аз сафар худдорӣ намоед. агар табларза, сулфа ва нафаскашии душвор дошта бошед, сари вақт ба духтур муроҷиат кунед.